похождомонаи мо дар YouTube Вали Records. Дӯстон лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Намегири хабар ту аз ин ҳолам, зи ғаму дар шабу рӯз ман менолам. Набудани ту бароям дард будааст, зиндагиям ба мисли гур танг шудааст. мехоҳам фаромӯшат кунам, намешавад. ту аз ман дур, ман аз ту дур намешавад. акси ту дар даст орам пеши назар, аз дубора омаданат кунам ҳазар. зор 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 мегарди ба ишқам, туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам, набудана дар даст накарди даркам. набудана дардай гирияи мардай, бай риштаи кандаи мора наметона заргар. кына пайванд мо дур шидем ай ҳам, кош вақти имзо монида мешикаст халам. намемонам имзо кардам бадтарин хато, ки тира да ҳаётум да зиндагим додам роҳ. одами пас билҳава зиндагӣ вайрон кун, зиндагӣ қаб набудай ту будай зиндагӣ ҷазир кун. дар зиндагӣ интихоби хато кардам, бар ту дил додаму иштибоҳ кардам. надонистам ки ту ҳасти булҳавас, фаромӯшам мекунӣ дар як нафас. мегуфти бе ту ман ҳеҷ ҷо намерам, ғайри ту ман ёри касе намешам. шикастаи ту вале аҳду паймон, дар зиндагӣ рӯзе шави пушаймон. зор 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 мегарди ба ишқам, туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам, набудана дар даст накарди даркам. вақте диди да биста дар корот несту чор рӯзе ба бадбахтӣ тира мешаи дучор, бадама мешаи зор. у вақт несту мағаждиёи ишқи тира, ай дилам бехтума хиёнати кадайти намеша бахшида. биё чизота бар мондам шон пишти дар, гарчанде набудани ту барои ма дарда зебити як гили сихна яксади як гили зардай. зор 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 мегарди ба ишқам, туро дигар дар ин олам набахшам. хиёнат кардиву резонди ашкам, набудана дар даст накарди даркам. аз тақдимоти Вали Records.